салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Рафтем. Мауро Икарди гумонам ба занкалонии худ иқрор омад ва ба гуфтаи худ баҳри наҷоти оила кулли дороиҳои худро тариқи шартнома то соли 2050 ба номи ҳамсараш гузаронид. маош, маблағи реклама, даромад аз саҳифаҳои маҷозӣ, дигар манбаъҳои даромади футболбози аргентинии ПСЖ Мауро Икарди сараввал ба ҳисоби Ванда Нара мегузарад ва он замоне ки ба Икарди маблағ дар кор шавад, аз ҳамсараш мегирад. Ин дар ҳолест ки чанде пеш Ванда Нара, агент ва ҳамсари футболбози мазкур, Икардиро барои хиёнат гунаҳгор донист ва аз саҳифаҳои маҷозӣ, махсусан Инстаграм, кулли аксҳои Икардиро тоза намуд. Он вақт Ванда навишта буд ки ту як оиларо барои фоҳишае вайрон кардӣ. Баъдан дигар Икарди дар тамринҳои ПСЖ набуд ва кор то ҷое расид ки онҳо қариб аз ҳам расман ҷудо мешуданд. Гап сари он аст ки атрофиён Мауро Икардиро бо собиқ дӯстдоштааш модели аргентинӣ Чино Суарес мушоҳида карданд. Ҳамчунин Ванда гуфт ки ман наворҳои фаҳшомезеро дидам ки Чино ба Икарди равон сохта буд. Баъдан Мауро Икарди тавассути Инстаграм аз ҳамсараш узрхоҳӣ кард ва Ванда Нара ҳам баъди чанде аз сулҳи тарафайн дарак дод. Акнун имрӯз хабар доданд ки кулли даромадҳои ташкилоти World Marketing Football ки 5 сол пеш Икарди ва Ванда Нара дар шарикӣ сохта буданд, минбаъд танҳо ба Ванда Нара тааллуқ дорад. Акнун хонум раҳбари ягонаи ташкилоти мазкур аст ки тамоми дороии футболбоз он ҷо маҳфуз ва ё гардиш меёбад. Ана барои чӣ Месси Икардиро чашми дидан надорад. Гуфта мешавад ки ягона шарти Ванда Нара барои сулҳ бастан бо Икарди ин молики ягона шудан дар ташкилоти маркетингии созмондодаашон буд ки Икарди ба он розигӣ дод. Акнун мо 100% гуфта метавонем ки Ванда Нара ба хотири пул бо Икарди зиндагӣ дорад. ман аллакай унвони бе ё бошарафмандонаи занкалон ё худ зекеро ба Икарди сазовор донистам. касе дар лига Икарди аст механдад. душманони кӯҳна ҷангҳои нав мекунанд. Тони Фергюсон, разбари амрикоии UFC ва қаблан дар баробари Конор душмани ашадии дохили октагонии Ҳабиб Нурмагомедов боз дар саҳифаи Твиттер бо Ҳабиб Нурмагомедов ба танишҳои лафзӣ даст зад. Ин дар ҳолест ки баъди рақобатҳои 267-уми UFC Ҳабиб аз Дэйна Уайт хост то ин навбат ба Ислом Махачев рақобати ҷоизавӣ бидиҳад. Ин пешниҳоди Ҳабиб дар UFC баҳс ба миён овард ва он ҷо мегӯянд пеш аз Ислом бояд Ҷастин Геҷи рақобати ҷоизавӣ гузаронад. Хулас Ҳабиб низ Уайтро ҳушдор додааст ки дар мавриди Геҷи ҳатто ҳарф назанад ва тибқи маслиҳат бояд Махачев рақобати ҷоизавӣ дошта бошад. ба ин кор ҳамакнун душмани дерини Ҳабиб Тони Фергюсон дахолат мекунад. ӯ дар саҳифаи Твиттери худ Ҳабибро ишора карда навори яке аз нишастҳои матбуотии худу Ҳабибро гузошт ки он ҷо Тони ҷониби Ҳабиб чунин суханҳо мегӯяд: гӯш кун беақли равғанӣ, охирин рӯзе ки туро дидам ту маро дида сӯи дигар гурехтӣ, мисле ки 5 маротиба аз рақобат бо ман гурехта будӣ. ту он рӯзҳо баҳона мекардӣ ки маро саломатиам азият медиҳад. акнун хаб кун ва ба корҳои мардакӣ дахолат нанамо. ба ту чӣ онеро ки бояд кадомаш рақобати ҷоизавӣ бигирад, гуфтааст Тони Фергюсон. шумо аллакай огаҳед ки ҳамон вақтҳо рақобат миёни Фергюсон ва Ҳабиб Нурмагомедов бо сабабҳои мухталиф якбору дубор не, балки 5 маротиба қатъ шуда буд. аммо ҷавоби Ҳабиб дар тарозии муҳокимаҳо андак нисбати суханҳои Тони ҷасуронатар баромад. ӯ оромона навиштааст ки дар 3 соли охир ту ягон маротиба дар ягон раунди рақобат ғолиб набаромадӣ. дар баъзе рақобатҳо ту бо ҳисоби 10-8 бой додаӣ. аз соли 2015 ту танҳо як маротиба ҳарифатро шикаст додӣ. Тони, ман ин ҷо мусаввараи фаҳмиданаш хеле соддаро навиштам. ман ҳоло жарфтар фаъолияти туро таҳлил накардам, чун намехоҳам шаъну шарафи варзишиятро ба сифру баробар намоям. ин танҳо чанд далели хурда как буд, ҷавоб додааст Ҳабиб Нурмагомедов. ва суханҳои ҳариф он гунае ҷавоб додан дар кор ки дигар ҳарфе барои задан наёбад. Тони дигар ягон ҷавобе надод. акнун ба ғайриоддитарин пеналтии сол таваҷҷӯҳ кунед. ҳама намудашро дидам, вале инаш бори аввал аст. футболбозон ҳамин қадар нозук шуданд ки дигар дар андак расиш афтидан як сӯ ҳатто ба истилои русӣ салто мепаранд.
ин дар бозии чемпионати Бразилия миёни дастаҳои Сантос ва Брагантинои ташкилоти Редбул ба миён омад. Ба номинатсияи аз ҳама пеналтии аҷиб дар ҷаҳон даъвогари нав пайдо шуд. ин нафар Мариньо аз дастаи Сантос буд ки дар як фурсати ин бозӣ ана бо чунин тарз пеналти ба даст овард. ба андак расиш ҳамон гунае аксуламал кард ки гӯё ӯро назадаанд, балки паррондаанд. бале ҳимоятгар ба пои ӯ расид, ҳатто ба зонуяш ҳам расид, вале ӯ баъдан он гунаи худро ба замин партофт ки гӯё сари ҳавзи шиноварӣ худро ба об мепартояд. ба назар чунин мерасад ки ӯ барои пеналти таваккали бузургеро анҷом дод ки шояд хатаре ба саломатиаш эҷод мекард. мешуд ки худро оҳиста акак ба замин партояд ва аз довар талаби пеналти кунад. ин амали Мариньоро ҷомеаи футболӣ солҳои сол ёд хоҳанд кард. баъдан ӯ гуфт ки ман боварӣ доштам ки ғолиб мешавем, чун ман пеш аз бозӣ ба сари худ намак пошида будам ва ин ба ман кӯмак кард, гуфтааст Мариньо. дар одати мардуми Бразилия ҳамин хел анъана будааст ки вақте ба сар намак мепошӣ, ҳатман ҳамон рӯз ба муваффақият ноил мешавӣ ва ба ин Мариньо ихлос доштаасту бо услуби салто кор кардани пеналтиро маҳз аз шарофати намак пошидан бар сар медонистааст. он ҷо намак барои муваффақият ва ин ҷо барои шӯрбо истифода мешавад. ҳарчи дар ҳар ҷо ҳар хел қадру қимат дорад. чӣ гуфтед? дар оилаи Нурмагомедовҳо мушкилии нав сар зад. Усмон Нурмагомедов писарамаки Ҳабиб Нурмагомедовро 5 соли зиндон таҳдид мекунад. Усмонро дар Русия, махсусан дар Қавқоз, ояндаи ММА ном мебаранд. Усмон Нурмагомедов, равзгари ташкилоти размии Беллатор, дирӯз назди фурудгоҳи Махачкала бо автомобил қариб корманди полисро ки мехост мошинро манъ кунад, мезад. қисса ин хел аст ки Усмон Нурмагомедов ва дӯсти ӯ бо исми Камол Идрисов дохили автомобили тамғаи Toyota Camry бо суръати баланд сӯи фурудгоҳ мерафтанд ки полис хостори манъ кардани онҳо шуд. Усмон автомобилро манъ накард ва барқасдона ҷониби полис суръат баланд намуд ки дар натиҷа полис бо насаби Назаровро бо суръати баланд заданд ки он полис дар натиҷа осеби зиёде бардошт. баъди парвоз ба Москва мақомоти полис онҳоро дастгир карданд ва баъди шуъбаи ҳифзи ҳуқуқи фурудгоҳи Шереметов онҳо ба боздоштгоҳи муваққатӣ ё худ ба истилоҳи русӣ ба СИЗО равон карда шуданд. тибқи таҳлилҳо ва кодексҳои рабт дошта ба риояи қоидаҳои роҳ қарор аст Усмон Нурмагомедов муддати 5 сол аз озодӣ маҳрум шавад. Ҳабиб Нурмагомедов ягона чизе ки дар ин маврид шаҳр дод, ин тавассути саҳифаи Инстаграм ором бошед гуфтан аст ва то ҳол тақдири Усмон номаълум боқӣ мондааст. дӯстони азиз, ин айби Усмон нест, гуноҳи Toyota Camry аст ки вақте газро пахш кардӣ сахт меравад. Криштиану Роналду бо оне ки дар рақобатҳои мунтахабӣ дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 бо мунтахаби Ирландия бозиро мусовӣ кард, вале ин дахолат накард ки футболбози машҳур бо ҳадияи пираҳан духтаракеро шоду масрур намояд. баъди бозӣ Криштиану канори майдон духтаракеро мушоҳида кард ки зиёд мехост аз Криштиану чизеро ба ёдгор бигирад. аз ин рӯ вақте духтарак ба ӯ наздик мешуд, муҳофизони майдон садди роҳ шуданд, вале Криштиану онҳоро огоҳ кард ки ба ӯ нарасед ва фаҳмед ки чӣ мехоҳад. Роналду баъдан пироҳани худро ба ӯ ҳадия кард ва ӯро оғӯш гирифту аз майдон рафт. ин амали Португалиёро дар шабакаҳои маҷозӣ аз ҷониби истифодабарандагон баҳои баланд мегирад. аммо ин ҷо масъалаи дигаре ҳам ҳаст. пеш аз бозӣ Роналду пироҳани худро ба дарвозабони дастаи Ирландия Гевин Базуну ваъда карда буд ва вақте Роналду пироҳанро ба духтарак медод, коргардони бозӣ дарҳол чеҳраи дарвозабонро нишон дод ки аз қарори Роналду хеле ғамгин буд. барои шахсе ки хеле машҳур аст, ин амалро иҷро кардан ягон мушкилӣ надорад. ҳамин хел пироҳанатро мекашӣ ва ба касе ҳадия мекунӣ. аммо инро духтарак солҳои сол дар хотир нигоҳ медорад. респект барои одамгарии олӣ. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.